ақидаи соддаи вуҷуд дорад, ки кашидани кальян як кори шавқовар асту барои бадан бехатар аст ва инчунин метавонад барои партофтани сигор ёрӣ расонад. Лекин камтар фикр кунӣ, шахс воқеан чизеро тағйир намедиҳад. Барое ки моддаҳое дар сигор вуҷуд дорад, дар кальян ҳам миқдораш вуҷуд дорад. Таркиби кальян чунин аст: баргҳои тамоку, шарбати глюкоза, глитсерини ғизоӣ барои тавлиди дуди ғафс, консервантҳо, хушбӯйкунандаҳо ва мувофиқи нарху сорташон чанд чизи дигар метавонанд илова кунанд. Дар барги тамоку зиёда аз 300 элементи химиявӣ мавҷуд аст, ки 70 тои онҳо таъсири психотропӣ, яъне таъсир ба системаи асаб, боиси тағйирёбии ҳолати рӯҳӣ мегардад. Никотини маъруфи тамоку дорои на танҳо нейротоксинҳо, балки канцерогенҳо низ мебошад. Канцерогенҳо барномаи ДНК-ро вайрон мекунанд, ки боиси вайрон шудани кори тамоми ҳуҷайраҳои бадан мегардад, ки ба бемории рак метавонад одамро дучор кунад. ҳамаи шумо мумкин донед, ки шахсе ки сигор намекашад, дар назди одами сигоркаш бошад, таъсираш ба ҳардуяш мерасад. Аз кальян ҳам ҳамин хел аст. Дар ҳуҷрае ки як нафар агар кальян кашад, 5 одами дигар накашад, ба онҳо ҳам таъсираш каму беш мерасад. натиҷаҳои тадқиқот нишон медиҳад, ки якчанд дудкашии кальян суръати дилро метезонад, фишори хунро баланд мекунад ва рагҳои хунро сахттар мекунад. вақте ки рагҳо сахт мешаванд, чандирии деворҳои он кам мешавад ва метавонад ба инсулт, сактаи дил ва дигар бемориҳои ба дил марговар афзоиш додан гирад. Дар дуди кальян дуоксиди карбон, дегот, хром, кобалт ва никел мавҷуд аст, ки инсонро ба тобхӯрии сар, дилбеҳузурӣ, беқувватӣ, азҳушравӣ, дарди шикам оварда расонад. ҷигар маҷбур аст, ки ҳамаи ин пайвастагиҳои зарароварро филтр кунад. аз ин рӯ кашидани кальян боиси нобудшавии гепатоцити ҷигар мешавад. ҳангоми кашидани кальян, ангиштҳое ки дар болои он ҷойгиранд, дар баробари тамоку сӯхта, металлҳои вазнин ва оксиди карбон ба шуши сигоркаш ворид мешавад. онҳо метавонанд ҷамъ шаванд ва боиси саратон гардидани шумо шавад. кашидани кальян мисли сигоркашӣ метавонад на танҳо ба саратони шуш, балки саратони масона ва даҳон низ оварда расонад. як хел одамон фикр мекунанд, ки бо иловаи пудинаю меваҳои хушбӯйкунандаҳо ё ҳангоми гузаштан аз турбаи кальян зарараш нест мешавад, вале ин хато аст. никотини дар кальян буда ба мисли сигор одамро ба вобастагӣ, яъне зависимост оварда мерасонад. худи ҳамон як колбаи кальян никотинаш баробар ба 3-4 қутии никотини сигор баробар аст. як соати кальянкашӣ назар ба сигоркашӣ 100-200 маротиба зиёдтар моддаҳои заҳрнок ва оксиди карбон ба организм дохил мешавад. дар бозорҳо омехтаи кальяни фалшифка ҳам мавҷуд аст, ки аз ҳар гуна мусор тайёр мекунад. худи кальяни қонуниаш ин қадар зарар дорад, фалшифкааш акиб бегуфтанд. пас кальян ба ягон чиз фоида дорад? охир дар як чиз фоидаашро расонад, ба 10 чизи дигар зарарашро мерасонад. акнун худатон фикр кунед, ки ин қадар маҳсулоти зараровар ба гуфти шумо ҳалол аст?